оби дарёи Қаратоғ мусаффо ва боду ҳавои ин мавзеъ барои ривоҷ додани соҳаи моҳипарварӣ басо муфиду даромаднок мебошад. Бо назардошти имкониятҳои хуби сайёҳӣ ва имтиёзҳои давлатӣ дар самти моҳипарварӣ, ҳоло дар деҳаи Лабиҷӯи шаҳри Турсунзода ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Аҳмад Гулмоҳӣ фаъолият намуда истодааст. Дар ин хоҷагии моҳипарварӣ се навъи гулмоҳиро аз давраи тухм то ба фурӯш баровардан парвариш мекунанд. Тухми моҳӣ аз зотҳои модарӣ гирифта шуда дар муддати 20-25 рӯз ба кирминаҳои моҳича табдил ёфта, давраи хизодиҳӣ аз 35-40 рӯзагӣ оғоз мегардад. баъдан тибқи талабот онҳоро ба дигар ҳавзҳо мегузаронанд. ҳоло дар хоҷагии моҳипарварии Аҳмад Гулмоҳӣ зиёда аз 30 ҳавз таъсис дода шуда, бо назардошти талабот ва афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ шумораи ҳавзҳо низ бештар карда мешаванд. бо мақсади сабзу хуррамгардонӣ ва ба минтақаи зебову диққатҷалбкунанда табдил додани ин мавзеъ ҳоло аз ҷониби кормандон шинонидани ниҳолони ҳамешасабз ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон барои истироҳату фароғати сайёҳони дохиливу хориҷӣ шароити беҳтар муҳайё карда мешавад. барои ободу зебо гардондани ҳамин минтақа дар айни ҳол 1000 бех дарахтони сояфкан шинондем ва боз нақша дорем ки 1000 тои дигар дарахтони сояфкан аз ҷумла павлони бишинонем. афзун гардонидани парвариши моҳӣ дар ин минтақа агар аз як ҷиҳат ба таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо гӯшти моҳии хушсифат мусоидат намояд, аз тарафи дигар метавонад ба шикори моҳӣ ва рушди агросайёҳӣ низ ҳиссагузор бошад. ин аст ки сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба деҳаи Лабиҷӯй маҳз барои истеъмоли гулмоҳии аз ҷиҳати экологӣ тоза ва истироҳату фароғат дар боду ҳавою манзараҳои дилфиреби соҳили дарёи Қаратоғ меоянд. омадем ана дар дараи Қаратоғ бисёр манзараҳои аҷоибро дидем. дар 4 фасли сол метавонанд сайёҳо аз дигар минтақаҳои кишвар ё ки аз хориҷа омада дар инҷо истироҳат кунанд, аз табиати хуби Тоҷикистон истифода баранд. мо имрӯз ба мардуми Тоҷикистон низ мегӯям ки бисёр шароитҳо, бисёр имкониятҳо ҳаст ки дар Тоҷикистон мардуми мо бисёраш мумкин намедонанд ҳамагон ба инҷо сафар кунанд, аз ин боду ҳавои хуш истифода баранд, истироҳат кунанд. айни замон дар шаҳри Турсунзода 7 хоҷагии моҳипарварӣ фаъолият менамоянд ки барои зиёд намудани истеҳсоли моҳӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо ин навъи маҳсулоти парҳезӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тадбирҳои судманд роҳандозӣ карда мешаванд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.